дар ҷаласаи шӯрои машварати оид ба беҳтар кардани фазои соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ дар ноҳияи Носир Хусрав намояндагони ҳифзи ҳуқуқ, секторони бахши хусусӣ, иқтисодӣ, соҳибкорон, сармоягузорони дохилӣ иштирок намуданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ зимни баромади хеш иброз намуданд, ки пас аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ иқтисодиёти кишвар куллан тағйир ёфт ва заминаҳои институтсионаливу қонунгузории иқтисоди бозаргонӣ инкишоф ёфт. дар ин давра ташаккули ҷузъиёти асосии иқтисоди бозаргонӣ аз ҷумла фаъолияти соҳибкорӣ роҳандозӣ гардид. дар идомаи баргузории кори шӯро таъкид гардид, ки мо бояд дар якҷоягӣ дастуру спортшӯи сарвари давлатро дар самти корҳои ободониву созандагӣ ва фароҳам овардани шароити инфраструктури шаҳраку деҳот камари ҳиммат баста соҳибкорону шахсони ободгарро дар ин самт дастгирии ҳамаҷониба намоем. ноҳияи Носир Хусрав зодаи даврони соҳибистиқлолии кишвар буда барномаи давлатии сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ барои солҳои 2022-2025 қабул гардидааст, ки дар ободиву зебо гаштани симои ноҳия тавассути барнома саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинони ватандӯст бесобиқа арзёбӣ карда мешавад. гуфтанд ба маврид аст, ки дар натиҷаи ислоҳоти иқтисодӣ нақши соҳибкорӣ дар ҷомеа рушди иқтисодиёти давлат аз ҷумла барои таъмин намудани аҳолӣ бо ҷои нави корӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ то рафт афзоиш ёфта истодааст. қайд карданд ба маврид аст, ки дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ яке аз омилҳои тараққиёти иқтисодиву иҷтимоии мамлакат ба ҳисоб рафта, ин раванд дар ноҳияи Носир Хусрав аз ҷониби роҳбарият ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ зери назороти ҷиддӣ қарор дошта, сармоягузорону соҳибкорон озодона кору фаъолият доранд. дар идомаи баргузории кори шӯро масъулин бори дигар аз дастгириву ғамхориҳои сарвари давлат дар ин самт ёдоварӣ карда, қайд намуданд, ки аз соли 2022 дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав барои беҳтар кардани фазои сармоягузориву соҳибкорӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ сабукиҳо пешниҳод гардидааст, ки ин иқдому tashabbusҳо баҳри рушди соҳаҳои зикр гардида заминаи мусоид мегузорад. аз рӯи масъалаи дуюми ҷаласаи шӯро пешниҳод гардид, ки котиботи шӯро бо мақсади фароҳам гардидани сабукӣ ва дастгириҳои роҳбарияти олии мамлакат ва татбиқи ҳуҷҷатгузорӣ ва муайян намудани санҷишҳои соҳавӣ дар самти соҳибкорӣ, варақаҳои фаҳмондадиҳӣ ва ё маълумотҳо бароварда шавад, то соҳибкорон аз ҳуқуқ ва имтиёзҳои худ, ки аз ҷониби давлат пешниҳод гардидааст, бохабар бошанд. гуфтанд ба маврид аст, ки ноҳияи Носир Хусрав яке аз ноҳияҳои кишоварзии вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, тибқи маълумотҳои омурӣ дар ноҳия зиёда аз 2000 соҳибкор ба қайд гирифта шудааст, ки фаъолияти бештари онҳо ба соҳаи кишоварзӣ рост меояд. бахшида ба ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия бунёди зиёда аз 100 иншооти маишию хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки дар 70% иншоотҳои бунёдшавандаи ҷашнӣ саҳми соҳибкорони маҳаллӣ на заррас арзёбӣ карда мешавад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таъкид доштанд, ки мунтазам вусъат ёфтани раванди корҳои ободониву созандагӣ, бунёди корхонаҳои нави саноатӣ дар ноҳия, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ аз пешрафти фазои соҳибкориву сармоягузорӣ гувоҳӣ медиҳад. дар охир миёни соҳибкорон ва масъулин муколамаи озод сурат гирифт ҷиҳати ташкили корхонаҳои нави саноатӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дигар масъалаҳои ҳалталаб дар самти дастгирии соҳибкорон мавриди матраҳ қарор гирифт.